Одами овардагит айдаш ягон кор мия? Ман намедонам, худат я бисанҷеш. Ҳамиҷа бесоз, ман миём. Қонуни якум: бимир бигум, мемирӣ, бихе бигум, мехезӣ, биши бигум, мешинӣ. Қонуни дуюм: як, ду. Қонуни сеюм: ягон кас да итоат накун. Дилит задестай, метарсӣ бипаронӣ. Уверенӣ? Бипарон ку. Қонуни зиндагӣ: ҳама чиро бидон, бифаҳм, ҳамхел рафтор кун, ки гӯё ягон чиро намедонӣ. Хуш омадӣ. На борт. Я не блогер, нет, я бизнесмен. Меня Инстаграм не поднимал с колен. Я не живу ради лайков, ради просмотров.